هذا النور شفاء صدور. Сухани хуб надорӣ, хомӯш бош. Гуфтам: «Худоё, чӣ гуна оғоз кунам?» Гуфт: «Ба номи ман». Гуфтам: «Худоё, чӣ гуна ором гирам?» Гуфт: «Ба ёди ман». Гуфтам: «Худоё, хеле танҳоям». Гуфт: «Танҳотар аз ман?» Гуфтам: «Худоё, ҳеҷ кас канорам намондааст». Гуфт: «Ба ҷуз аз ман». Гуфтам: «Худоё, аз баъзеҳо дилгирам». Гуфт: «Ҳатто аз ман?» Гуфтам: «Худоё, қалбам холист». Гуфт: «Пур кун аз ишқи ман». Гуфтам: «Худоё, дасти ниёз дорам». Гуфт: «Бигир дасти ман». Гуфтам: «Бо ин ҳама мушкилӣ чӣ кунам?» Гуфт: «Таваккал кун ба ман». Гуфтам: «Эҳсос мекунам, хеле аз ту дурам». Гуфт: «На, наздиктарам ба ту ман». Гуфтам: «Барои орзуҳоям чӣ кунам?» Гуфт: «Талош кун ба умеди ман». Гуфтам: «Чӣ гуна аз ин дунё дил биканаму биравам?» Гуфт: «Ба умеди дидори ман». Гуфтам: «Худоё, чаро ин қадар мегӯӣ ман?» Гуфт: «Чунки ман аз ту ҳастаму ту аз ман». Эй дӯстони ман, бо Худо бошу подшоҳӣ кун, бе Худо бошӣ, ҳар чӣ хоҳӣ кун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.